манчестер сити ҳамеша яке аз дастаҳои пештоз дар футбол буд. муваффақияти дастаро ҳам дар дохилу ҳам дар берун аз майдон мушоҳида кардан мумкин буд ва дар солҳои охир ҷоизаҳои деринтизор ба даст оварда шуд. ин албатта шубҳаовар буд ва ҳоло бошад дастаро тақрибан 100 ҳолати қонуншикании молиявӣ дар премер-лига таҳдид мекунад. қонуншиканӣ дар 9 мавсими охир солҳои 2017-2018 ва бештар декабри соли 2018 шудааст. ин боварнокарданист ва агар даста худро сафед накунад бо мушкилиҳои ҷиддӣ рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳоло мо ба шумо се сабаберо мегӯем ки чаро сити дучори мушкилӣ мешавад. рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум. сарфаи пул. сити дар умум 1.5 миллиард паунд баъди таъин шудани шайх Мансур ҳамчун соҳибмулк сарф кардааст. дар тамоми Аврупо ин нишондоди хело ҳам баланд ба ҳисоб меравад. сарфаи калони даста соли 2017 шуд, вақте маблағи рекордии 278 миллион паунд дар равзанаи тобистон пеш аз қаҳрамон шуданашон сарф карданд. ин албатта шайхҳо буданд ки пулро мисли заводи нефташон бароварданд. сити бояд аз ҷониби УЕФА ҳамон лаҳза ҷазои заруриро мегирифт ва кор то ин ҳад калон намешуд. имрӯза гумони гуноҳе ки даста дорад агар рост барояд, пас сити даҳсолаи оянда ба қаҳри лигаи поёнӣ куч мебандад. қонуну қоидаҳо бояд ба ҳама дастаҳо баробар амал кунад ва бо пул чашми дигаронро напӯшанд. новбаста аз ин мухлисони сити бояд сабур бошанду дарҳол ба шӯриш нахезанд. дуюм. пардохтҳо. оё шумо медонед ки сити аз куҷо маблағ ба даст меорад? аз 100 манбаъ, 10 то не, 50 то не, балки 100 манбаъ. мухлисон ҳам аз ин чиз дар шок мондаанд. манчестер сити барои ором кардани мухлисон изҳорот дод ки даста бо хушҳолӣ аз комиссияи мустақим пешвоз мегирад. мо барои ошкор кардани ҳақиқат омодаи ҳамкорӣ ҳастем. мо мехоҳем мушкилӣ барои ҳамеша ҳаллу фасл ёбад. онҳо то охир гуфта тафтишоти 2020-ро дар назар доранд. сити он вақт барои вайрон кардани лимити иқтисодии УЕФА гунаҳгор мешуд. санксияҳои тахминӣ аз ҷониби суди аврупоӣ бекор карда шуду даста ҷазо надид. сити ҳамчунин барои ҳамкориҳои пинҳонӣ пеш аз соли 2018 муттаҳам карда мешавад. танҳо ин не, балки пешниҳоди ҳуҷҷатҳои қалбақӣ дар 9 соли охир низ гуноҳи дигари онҳо аст. даста маҳз бо инро дар футболи аврупоӣ худро мустаҳкам кардааст. сити ба баъзе мақсадҳои худ расид, вале ҷуброни он барояшон душвор хоҳад шуд. мушкилии дигар бошад бо сармураббии қаблӣ Роберто Манчини аст. ӯ бо даста шартномаи махфие доштааст ки 2 маротиба аз маоши оддияш зиёд пул мегирифтааст. он ҳуҷҷатҳо ҳатто дар Der Spiegel нашр шуда буд. гап сари он аст ки сармураббӣ бо дастаи Абу-Даби Алҷазира низ шартнома доштааст ва маблағи иловагӣ маҳз аз он даста мегирифтааст. вақте оиди ин шартнома аз ӯ пурсиданд, Манчини чизе нагуфт. сеюм. айбдоршавии қаблӣ. жозе Мавриньо ва Клоп борҳо қайд карда буданд ки чӣ хел ин қадар маблағ сарф кардан мумкин будааст. Мавриньо дуру дароз оиди дарвозабони сити суҳбат кард. ин дар вақти сармураббии Юнайтед буданаш рух дод. вақте Пеп омад, онҳо дарвозабони мунтахаби Англияро як тараф монда Клаудио Браворо хариданд. ҷо хард ба Пеп писанд набуд. Мавриньо розӣ набуд ки чӣ хел дастае ин қадар сарф мекардаасту дигар дастаҳо иҷозат надоранд. Клоп низ оиди харҷи зиёди рақибон гуфта қайд кард ки Ливерпул дар хариди Холланд пешсаф буд. шумо аллакай сабаби наомадани Холландро медонед. бо сити касе рақобат карда наметавонад. ин маънои онро дорад ки се дастае вуҷуд дорад ки дар мусобиқаи харҷи бозингарон озод рафтор мекунанд. ПСЖ, Ньюкасл ва Сити. изҳороти ҷолиби Клоп. оқибати тахминии сити чӣ аст? дар бештари ҳолат ва бо имкони зиёд 3 ҷоми премер-лигаи онҳо бекор мешавад. яке агар ҷоиза бошад, дигаре медали нуқраи онҳо дар солҳои дар боло қайд карда мебошад. хулоса, Манчестер Юнайтед метавонад 2 ҷомро ба даст ораду Ливерпул бошад як тои дигар. ин шояд рух надиҳад, вале тахмин пешакӣ аст. сити ҳамчунин метавонад аз премер-лига хориҷ шуда ба чемпионшип фарояд. бо ин роҳ сармоягузорону бозингарони муҳими даста ҳамкориро қатъ мекунанд ки зарари калон ба бошгоҳ мешавад. ҳамчунин баъзе аз шахсони номдор қайд карданд ки агар гуноҳи онҳо собит шавад, бояд ҷазои сазовор дода шавад. аз ҳама хубаш дастаро пароканда кунанд.
ин умеди мухлисонро барбод медиҳад ва даста ба орзуи ба даст овардани ҷоми лигаи қаҳрамонҳо намерасад. Ин гуна ранг гирифтани кор ба он меорад ки Сити Гвардиоларо аз даст медиҳад. ӯ қаблан гуфта буд ки агар гуноҳе собит шавад аз дастам меравад. вақте нофаҳмие шавад онҳо ба ман чизе гӯянд, ман бовар мекунам. агар онҳо ба ман дурӯғе гуфта бошанд, ман дар даста боқӣ намемонам. ман меравам ва дӯстие байни мо намемонад. худо медонад ки кай бо Сити сармураббие меовад ки мисли Пеп дастаро ба по хезонад. шумо чӣ фикр доред? оқибати Сити чӣ мешуда бошад? ҳатман дар комментария қайд карда пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.